Идомаи гуфторҳои радиои фарҳанг. Шунавандаҳои азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо хониши бадеӣ аз рӯи достонҳои Гаршоспномаи Асадии Тӯсӣ дар қироати ҳунарпеша Шоҳмурод Аюбов. Гуфтори 28. Огаҳ шудани Фағфур аз куштани писар. Базон рӯй чун гашт Ҳоқон табоҳ, шуд ин огаҳӣ назди Фағфур шоҳ. Фиканд афсар аз сар ба сӯги писар, ба зер омад аз тахт бар хок сар. Ҳаме хӯрд як ҳафта бар сӯг дард, пас он гаҳ биёрост кори набард. Сипаҳбад будаш саркаше ялфикан, фало номи он гурди лашкаршикан. Саворе ки дар чинш ҳамто набуд, ба зуру дилаш кӯҳу дарё набуд. Бидодаш 130,000 аз сарон, такинони лашкар шу номоварон. Ба Ҷармоз пури бародарш зуд, наванда барафканд чун боду дуд. Ки омад сипаҳдори ҷанги қало, ба дарёи кӯшиш наҳанги бало. Фиристодамаш то бувад ёварат, гаҳе ҷанг танҳо ба сӯ лашкарат. Ту бо ӯ ба пайкори эрониён, бибанд аз пайи кини Ҳоқон миён. Бар ин базм агар тояд аз бахт рост, яке нима аз чин ба шоҳӣ ту рост. Қало рафту ҳамёри Ҷармоз шуд, ба ҳам хашмашон заҳру алмос шуд. 200,000 аз сарони сутург кашиданд дар ҳам сипоҳи бузург. Ба шаҳри куҷо пеш рафтанд боз, хабар ёфт Гаршосп зон размсоз. Наримону зовулгурӯҳро ба ҷанг фиристоду кард он ҳамон то даранг. Ба марзи куҷо назди як рӯза роҳ, расиданд якпоя ҳарду сипоҳ. Баробар кашиданд саффи набард, баромад зи ҷанговарон дору бард. Дили табли кин тундаровоз шуд, сари теғ бо барқ анбоз шуд. Заминро дил аз дохтан гашт чок, биёганд коми наҳангон ба хок. Зи диръи набарду зи гарди камин, замин гашт гардуну гардун замин. Зи баргустувондор пилони маст, ҳама дашт буд кӯҳу пӯлод баст. Ҳаме теғ хандид бар худу тарғ, бар он сон ки хандад ба умеди марг. Зи кишвар ба кишвар расида хуруш, зи захми ялон теғи кин сардавар. Сипоҳи ялонро синон пешвар, саворон ба гирдоби хун андарун, гавон ғарқа гаҳ рост гаҳ сарнагун. Зи ҷунбиш замин пок резон шуда, чу мастон кӯҳ афтону хезон шуда. Бимонда дили шери гардун дуним, чу рӯбаҳ шуда шери ҳомун зибин. Гирифта сӯи чарх ҷонҳо гузор, зи ханҷар дамон хун чу зоташ бухор. 3 рӯз ин чунин буд пайкори сахт, нагашт аз далерон яке чирбахт. Чаҳорум чӣ шуд кори пайкор дер, сар омад саронро сар аз ҷанг сер. Наримон задан дар миёни ду саф, ба каф гурзу аз хашм پاشیده کف. برانگیخت تند ابرشی زود رس، همی زد چپ و راست و از پیش و پس. به هر زخم برگاشت با اسب برد، به هر حمله انگاشت گردون بگرد. ز ترگ سواران و از مغز پیل، همی رفت آواز گرزش دو میل. زره پوش در صف شدی رزم کوش، برون آمدی باز مصقول پوش. کفش چون کفی می فشاران شده، چکان خود از او همچو باران شده. قلادی در لشکر افتاده خوف، از آن زخم و آن حمله صف شکاف. برافراخت از قلب یالی یلی، برون زد چمان چرمه چغزلی. به دستش یکی برق کردار تیغ، چو الماس بارنده بیجاده میغ. خروشید کی مرد جنگی بیست، که از جنگ برگشتنت روی نیست. سرآمد جهانت به سیری ببین، که روزت همین است روی زمین. چه نازی بدین اسپ و این خود و ترگ، که این تخم خون است و آن تاج مرگ. نهنگ گوهربار دارم به کف، که گیتی چو آتش بسوزد ز تف. دمش زهری تیز است و الماس چنگ، خورش خون و دریاش میدان جنگ. هم اکنون نگون ز اسپ زیر آردت، به یک دم ز تن جان بیاواردت. نریمان بخندید و گفت از غضاف، چی شوری هنر باید اینجا نه لاف. نترسم من از کبکی یافت درای، که اشتر نترسد ز بانگی درای. هم اکنون ز مغز تو ای نیم تور، کنم کرگسان را بدین دشت سور. تو را گر نهنگ است در جنگ چیر، از آن به عقاب است با من دلیر. عقابی که تا او شدست آشکار، به چی مرگ دارد روانها شکار. هوا رزمگه کوهنین ابرش است، درختش کمان آشیان ترکش است. هم اکنون ز زین تاورم زیر گیل، به چنگال مغزت به منقار دیل. بگفت این و ابرش به خشم و ستیز، به گردیش در انداخت چون چرخ تیز. دو خمی کمان نون و زه دال کرد، خدنگش عقابی سبک بال کرد. به تیری که پیکان او بید برگ، فرو دوخت بر تارک تورک ترگ. به خاک اندر از زین نگون شد قلا، ببارید بر جانش ابری بلا. بشد تا مگر نام گیرد به جنگ، بشد جانش و نام آمد به چنگ. دل و پشت ترکان شکست از نهیب، گریزان گرفتند بالا و شیب. پس اندر دلیران ایران بکین، کشادند بر خیل ترکان کمین. فکندند چندان گروه ها گروه، کس کشته شد پشت هر سو چو کوه. گرفتار آمد 16,000، سلیح و ستوران گذشت از شمار. همه دشت بود ریخته خواسته، ز کشته جهان چنگ برخاسته. سوی بیشه جرماز تنها برفت، همی تاخت تند از چون باد تفت. درختش پیش آمدن در گریز، برون داشت از او یکی شاخی تیز. برافتاد حلقش بران شاخ سخت، برفت اسب او کشته شد بر درخت. سپاهش نبود از وی آگاه کس، که هر کس غمی خویش دانیست بس. هر آنگه بیامد زمانه فراز، نگردد به مردی و اندیشه باز. که را چشم دل خفت و بختش غنود، اگر چشم سر باز دارد چی سود. در ایمان چو پردخت از آن رزمگاه، به گیردی کجا خیمه زد با سپاه. بودن در کجا نامور مهتری، نگهبانی آن مرز نیک اختری. Чу дар чиниён дид کامد شکن، مهان هرچی بودند کرد انجمن. دژم گفت هر کو سرانجامی کار، نبیند بپیچاندش روزگار. سپاه چنین رزم ساز ایدر است، ز پس 20 چندین دیگر لشکر است. به هاقان و جرماس و چنگی قلا، نگر کاین سپهبد چی کرد از بلا. به هر شهر کش جنگ و پیکار بود، شد آن شهر بر خاک هموار بود. ستیزآوری کاری اهریمن است، ستیزه به پرخاش آبیستن است. همان به که زینهار خواهیم از اوی، بدان تا نباشد ز ما کینه جوی. چنین گفت هر کس که فغفور چین، نباید که دارد دل از ما بکین. فغستانی هاقان و گنج ایدر است، بدان گر رهیم زین سخن در خور است. سزای نریمان بسی هدیه خواست، شدش پیش با خیلی مهزادگان. پرستش کنان آفرین کرد و گفت، که بادت به مهر اختری نیک جفت. همی مهتر شهر گوید که من، تو را بندم وین بزرگ انجمن. شده است آنکه فرزند شاهی کجاست، تو کشتی پدر او ندانم کجاست. درست است دیگر به نزدت خبر، که فغفور شهر راست این بوم و بر. از او باز پرداز و از چین نخوست، پس آنگه تن و جان ما پیش توست. به پیمان که ایمین بود بت پرست، به بتخانه ها کس نیازند دست. سپهدار گفت ایستادم بر این، مرا با شما نیست پیکار و کین. نیارم فغستانی هاقان برنج، سپارید هرچه درش هست گنج. سوی شهر بسته مدارید را، که تا هرچی خواهد بخرد سپاه. بر این دست بگرفت و خطش بداد، بیاراست آن شهر یک سر بداد. یکی گورد گردی سپه برفکند، خروشید هر سو به بانگی بلند. که با شهر کس را به بد کار نیست، چو باشد مکافاش جز دار نیست. همه گنجی هاقان که بود در نهان، برآورد بیش از بهای جهان. به پشت هیونان بختی هزار، همی هفته رخت بردند و بار. پراکنده بود خانه گوناگون، بدان شهر در بود 300 فزون. همه چون بهشتی نواراسته، به گوهر در و بام پیراسته. داستانی قباد. گوی بود هنرمند نامش قباد، از اهواز گرد فریدون نژاد. همی گشت با چاکران گرد شهر، که گیرد ز دیدار آن شهر بر. به بازار بتخانه نغز دید، که بود از بلندی سرش ناپدید. زمین جزع و دیوارها لاژورد، درش زر و بیجاده بر زر زرد. و دهلیزگه طاقش از آبنوس، که برجش همی ماه را داد بوس. همه خمی طاق از گوهر پرنگار، درو بسته قندیلی زرین هزار. بری در ز مرمر دو دکان زده، به هر یک بر از بت پرستان رده. به مجمر فروزان همه مشک ناب، شده دود چون میغ در آفتاب. شد از بس گوهر خیره چشمی قباد، بینباشت مغزش ز بس مشک باد. در آن خانه شد خواست نگذاشتند، شمن هرچی بود بانگ برداشتند. به نزد خدایان ما بار نیست، نه هم کیشی ایدر تو را کار نیست. قبادی هنرجوی بود تند و تیز، برآهیخت خنجر به خشم و ستیز. Бар он чокарон гуфт як сар диҳед, ба хун бар сари ҳар як афсар ниҳед. Аз он бутпарастон биафканд ҳафт, ҳама чок зад пардаи зарбафт. Ҳама шаҳр аз он дард бирён шуданд, ба фарёд назди Наримон шуданд. Фиристод гурди сипаҳбад ба ҷой, яке сарвар аз ходимони сарой. Бадӯ гуфт бардор кун ҳар ки ҳаст, бишуд ходиму дид бутхона паст. Ҳама шаҳр бо гиряву сард бод, хурӯшон гирифта қабои Қубод. Шуда чокаронш аз гӯҳар боркаш, бути зар пайкар кашон зери каш. Наёрист бад кард кӯ аз сипоҳ, буд аз вижагони Фаридуни шоҳ. Чӣ шӯр аст гуфт ин ки ангехтӣ, ки хок аз бари торакат рехтӣ. Сипаҳбад туро дор фармуд ҷой, бирав назди ӯ зуду пӯзиш фазой. Қубод аз бузургӣ барошуфту гуфт, ба Эрону Турон маро кист ҷуфт? Фаридун дуруштам нагӯяд сухун, ки орад маро гуфт бардор кун. Зи ту бебаҳотар куҷо хост кас, ки бибрида пешиву бидрида пас? Кии ту ки бо ман бӯйӣ ҳамзабон, ки на хайли мардониву на аз занон? Сипаҳдорро дод ходим хабар, ки ҳаст он Қубоди Фаридун гӯҳар. Агарчи маро дасти дашном бурд, туро низ ҳам чандин баршумурд. Бибахшӣ гуноҳаш бе аз дору банд, набояд ки гардад шаҳншоҳ нажанд. Наримон барошуфту дашном дод, ба ходим дигар бор пайғом дод, ки гар худ Фаридун шаҳи фаррухӯст, зи дор андар овезаш оҳихта пӯст. Нидо кун ки он кас ки бар меҳтараш кунад саркашӣ, ин расад бар сараш. Баро бо гурӯҳаш ба ҳам ҳар ки буд, ҳамон ҷо кашиданд бардор зуд. Хӯи зишт фарҷоми кор ин кунад, ҳама офарин боз нафрин кунад. Хӯи зишт девасту неку парӣ, сӯи зиштхӯӣ нигар нангарӣ. Ҳамеша дари неку бад ҳаст боз, ту сӯи дари беҳтарин шав фароз. Чу бишнид Гаршосп кори Қубод, писандиду гуфт ин бувад роҳи дод. Наримон набудӣ маро ҳам гӯҳар, агар кардӣ аз роҳи паймон гузар. Чӣ рафтан зи паймон, чӣ гаштан зи дин, ки ин ҳарду меҳр з осмону замин. Чу ёри гунаҳкор бошӣ ба бад, ба ҷои вай ар ту бипечӣ сазад. Дар он ҳафта нахчирвоне зи дашт, бадон сӯ ки Ҷармос буд баргузашт. Бидидаш зи шохе даровехта, зи сар мағзу хун дар замин рехта. Чу шоҳи куҷо огаҳӣ ёфт рост, фиристод кас ва аз Наримон бихост. Нуфташ ба дебову кофуру мушк, танаш сӯхт дар оташу уди хушк. Бари шаҳ фиристод хокистараш, бигуфт он ки бар сар чӣ ронд ахтараш. Чӣ бояд ба гетӣ чунин ранҷ бурд, ки он кас ки беранҷ буд ҳам бимурд. Ҷаҳон он наярзад бари пурхирад, ки доное аз баҳри ӯ ғам хӯрад. Гарат ғам намояд ту шав комҷӯй, маёташ куну ғам бисӯзон барӯй. Аз он пухта май лаъл кун ҷомро, ки пухта кунад мардуми хомро. Киро бо хумори гарон тоб нест, варо чун кабобу майи ноб нест. Ҳаме май хӯр аз бун махмур ҳеҷ дард, ки май сурх дорад чу рухсора зард. Ҷаҳон бод дон бода баргир шод, ки андар кафат бода беҳтар зи бод. Лаби турку шодиву ромиш гузин, ки тан дар ҷаҳон рой беҳ нест зин. Гарад рои он нест бедор бош, парастандаи пок додор бош. Ҳамон хоҳ бегонаву хешро, ки хоҳӣ равону тани хешро. Чунон зӣ ки мӯр аз ту набвад ба дард, на бар кас нишинад зи ту боду гард. Рафтани Наримон ба шаҳри Фағаншур. Наримон аз он пас чу як маҳ нишаст, ҳар он чо омадаш ганҷи Ҳоқон ба даст. Ба солори шаҳри куҷо баршумурд, бинеҳ низ ҳарчон нашоист бурд. Бадӯ гуфт: чу аммам ояд фароз, ҳамедун бадӯ пок биспор боз. Ваз он ҷо 2 ҳафта биёбону дашт, сипарду зи марзи куҷо баргузашт. Ба шаҳри Фағаншур шуд бо сипоҳ, бизад хайма гирдаш ҳама аз гарди роҳ. Фиристу шоҳи Фағаншур буд, казахтар ба шоҳиш маншур буд. Бифармуд пайкору барбора шуд, ҳама шаҳр бо ӯ ба назора шуд. Наримон ҳамон рӯз дар марғзор, ҳаме гашт бар гирди лашкар савор. Чу пили даванда яке гов меш, ҳаме тохт хайле дарафканда пеш. Чапу рост ҳамла баророста, ҳама бор аз ӯ ханда бархоста. Наримон чу дидаш пас аз асп ҷаст, суруҳош бигрифт ҳарду ба даст. Ба як зур гарданш бартофт тафт, сарашро биканду биафканду рафт. Шуд аз бим бар чашми шаҳ тира ҳур, ба дил гуфт бо ин ки шӯрад ба зур. Бишуд ҷони ҷармосу ҷанги қало, чаро ман шавам хира пеши бало? Чу тоза гули рӯз пажмурда шуд, чароғи сипер аз паси парда шуд. Бисозид 100 тахти зебо зи ганҷ, зи динори чин бадра 55. Ситора саропардаи зар бафт, ба баргустувану зиреҳ пил 7. 40 хайма сода зи чарми паланг, ситора 10 аз дебаи ранг ранг. 1000 уштур аз бухтиву ҷангалӣ, 200 аспи тоториву ҷазғалӣ. 100 аз ридаки турку дилбарканиз, силеҳу тароиф зи ҳар гуна чиз. Чу хуршед бар шер бинҳодгоҳ, миён пешаш андар ба хам кард моҳ. Ҳама бурд пеши Наримони гурд, ба меҳр офарин карду бар вай шумурд. Бадӯ гуфт: мо пеши ту бандаем, кеҳу меҳ дил аз меҳрат огандаем. Ба шаҳр андарун ҳар чӣ хоҳад сипоҳ, ба доду ситад баркушодааст роҳ. Аз оғоз кун кори Фағфур рост, пас он гаҳ зи мо ҳар чӣ хоҳӣ ту рост. Сипаҳбад писандиду бикшод чеҳр, бипайваст бо ӯ ба як ҷой меҳр. Ба базму ба нахчиру чавгону гӯй, замоне набудӣ ҷудо ҳеҷ аз ӯй. Чунин гуфт як шаб Фурустуҳ шоҳ, ки дорам яке хуб нахчиргоҳ. Кӯ дашташ оҳу гала дар гала, ҳамон ёл парварда гӯри яла. Гавазнону гурмон шуда тездан, ба шӯриш дарун шер бо кардаган. Чу фардо шавад чоки рӯз ошкор, сазад гар бадон ҷой ҷӯи шикор. Майи базму нахчиру дирҳам занем, дамодам набиди дамодам занем. Ба ҳар бод аз оғози шаб то ба бун, аз он дашту нахчирашон буд сухун. Бибуданд масту бихуфтанд шод, ба оромгаҳ ҷумла то бомдод. Чу аз дидаи рӯз полуд хоб, даранги шаби қиргун шуд шитоб. Пагаҳ дашти нахчир бардоштанд, зи гардун маҳи гирд бигзоштанд. Хазон буд гаҳи барг резон разон, ҷаҳон сабзу байрам ба зарди разон. Зи дурру гуҳар токи ришта намой, замин заргудозу ҳаво симсой. Сари кӯҳ сапеду рухи дашт зард, хуми бодалал обдон ложвард. Расида ба ҷои суман бодранг, сутурда зи чеҳри суман бодранг. Кулангон зи пар сохта дастбанд, хурӯшон зада саф дар абри баланд. Шикорӣ баромад зи болову зер, сафи азму оҳу буду гургу шер. Зи шоҳи гавазнон рама дар рама, замин бешае гашта оҷин ҳама. Зи борон ҳаво ҳамчу абри баҳор, зи хуни тазарвон замин лолазор. Дамон юзи ёзон бар оҳу бара, нагун сохта чарх бар кӯдара. Банованд ҳар ҷой харгӯшу саг, сутурон ба хай ғарқа монда зи таг. Гирифта сӯи кабк шоҳин китоб, зи хун карда ҷангал ақиқин уқоб. Фитода гави табли туғро дар абр, гурезон зи гарди саворон ҳижабр. Зи кӯҳ дидабон наъра бардошта, каминоварон гӯш бифрошта. Чу гурде шуда юз каш дар набард, бувад тарг заррину хафтонш зард. Ҳама зард хафтонш дар размгоҳ, зи хун гашта пур нуқтаҳои сиёҳ. Ниҳода бар оҳу сияҳгӯш чашм, ҷаҳон чун дурахш аз камингаҳ ба хашм. Сари гӯши қирин чу нӯки қалам, нишон пеши барри замин чун дирам. Сипаҳдор дар ҳамла бо шеру карг, ба паймон ҳаме рехт алмоси марг. Гаҳ афканд нахчир бар дашту роғ, гаҳе зад бағолук дари меғмоғ. Сари гур буд аз камандаш бадом, дили шер шамшеру ӯро ниём. Биафканд шаш гургу ҷангӣ ду шер, нишастанд аз он пас миёни фараст. Ҳаме баргирифтанд кор аз маязд, миёнаш сари шеру дандони карг, ба каф ҷому дар гӯш бонги рубоб, ба оташ сурини гавазнон кабоб. Ҳамон ҷо ки марзи фиристӯҳ буд, дизе ҷои дуздони настӯҳ буд. Дизе сарш бар авҷи рахшанда мер, раҳи пурхамаш нардбони сипеҳр. Зи болош гуфтӣ ки дар жарф чоҳ, фалак чашмаву чашми моҳист моҳ. Ба соле шуди мурғ аз ӯ бар фароз, ба моҳе расидӣ аз ӯ зер боз. Наримон бипурсид ки ин диз кирост? Фиристӯҳ гуфт ай ради роҳ рост. Яке дузди раҳдор бо мард шаст, дар ин диз бар ин кӯҳ дорад нишаст. Зи говону аз гӯсфандон ҳама, зи шаҳрам рабудааст чандин рама. Замон то замон корвонҳо барад, пае ҷуз ба тороҷу хун наспарад. Бар ин кӯҳ раҳ нест аз ин пешу пас, ҳамин яктана роҳи танг асту бас. Ҳамасола хайле бар ин кӯҳсор, нишинанду надҳанд касро гузор. Сипаҳдор гуфто: раҳонам тазин, кунам рост ин кӯҳу диз бо замин. Каминро 200 гурди саркаш бихонд, ба байғулаҳо дар ниҳон дар нишонд. Зи ҳар гӯшае гуфт: доред гӯш, чу ман зин сари кӯҳ барорам хуруш. Шумо сар ҳам аз сӯи боло ниҳед, матарсед аз рост ва аз чап диҳед. Ҳамон гаҳ бипӯшид хафтони кин, зи боло қабо карда зарбафти чин. Ба дастори шора бипӯшид тарг, ниҳон зер дар гурзи боранда марг. Биомад чу шуд танг бо теғи кӯҳ, заданд аз бараш бонги тунд он гурӯҳ. Каз инсон бар ин кӯҳ чӣ пӯйи далер, магар ҳастӣ аз сард якбора сер. Бар ин рои ту низ дуздидан аст, ва ё рои ин кӯҳу диз дидан аст. Чунин гуфт каз дашти нахчиргоҳ, ба солоратон нома дорам зи шоҳ. Аз ин шора сарбанду чини қабой, ниҳонаш наёбед кас ро ба ҷой. Чу омад ба теғи кӯҳсору бурз, бизад наъраи тунду бифрохт гурз. Сипаҳ яксар овоз бишнохтанд, хурӯшон сӯи теғи кӯҳ тохтанд. Зи диз низ дуздон ҳама пешбоз, давиданду пайваст разми дароз. Зи тафи табар воташу теғу тоб, бурун хост аз хора оҳан чу об. Чунон ҳар камар ҷӯи хун дар гирифт, ки кӯҳ чодари лаъл дар сар шигифт. Бар он роҳдорон чу шуд кор танд, бирафтанд дар диз гурезон зи ҷанг. Сипаҳ саф зад аз гирди диз чор сӯ, дили меҳру маҳ разм кард орзу. Зи пайкони кин оташ ангехтанд, ба ҳар ҷой лоту даровехтанд. Ҳаво гашт занбурхона зи тир, шуд аз сангборон рухи хур чу қир. Ҳаме ҷанги аррода аз ҳар карон, биборид бар мағз санги гарон. Ҳамон абри кӯҳбори пайкор соз, ки боронаш аз зер буд бар фароз. Дарахтест гуфти равон қалъакан, аз оҳан варо баргу шох аз расан. Бар ӯ ошиён карда мурғони ҷанг, чу мурғон киншон марг минқору чанг. Ҳар он мурғ каз вай ба парвоз шуд, зи захмаш сари кӯҳ пурмоз шуд. Буни бора сартосар охун заданд, нигун бора бар рӯи ҳомун заданд. Барахна сипаҳ сар ниҳоданд зуд, зи дуздон бикуштанд ҳар кас ки буд. Ба солори дуздон чу биштофтанд, ба кунҷеш дар хонае ёфтанд. Тане 10 зиёронш бо ӯ ба ҳам, ба дашна дариданд дил дар шикам. Наримони ял ҳарчи чизе шигифт, дар он диз буд аз хоста баргирифт. Диз он гаҳ фиристӯҳро дод боз, кашиданд зи шаҳр бо кому ноз. Шунавандаҳои гиромӣ, шумо хониши бадеиро аз рӯи достонҳои гаршоспномаи Асадии Тӯсӣ дар қироати ҳунарпеша Шоҳмурод Аюбов аз радиои Фарҳанг шунидед. Коргардон Ҷавлон Қобилзода, муҳаррир Лутфуллои Азиз, мушовир Обид Саидзода. Поёни гуфтори 28.